бегоҳи 21 май хонум Мина Гулӣ шаҳрванди Австралия ки шурӯъ аз 15 май дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта дар 11 марафон ширкат меварзад, аз ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ ба ноҳияи Шамсини Шоҳин омад. Гурӯҳи ҷавонон ва масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар якҷоягӣ бо бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия меҳмононро истиқбол гирифтанд. Мина Гулӣ варзишгар, соҳибкор, муассис ва директори генералии ташкилоти ба истилоъ ташнагӣ ки яке аз шахсиятҳои таъсиргузор дар самти ҳалли мушкилоти глобалӣ ва махсусан дар мавзӯи об мебошад, мақсад гузоштааст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар 11 марафон ширкат намояд. Субҳи 22 май Мина Гулӣ ба чорумин марафон дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон аз назди меҳмонхонаи ноҳияи Шамсини Шоҳин тариқи роҳи байналмилалӣ ба самти ноҳияи Дарвоз ба пиёдагардӣ ва дав шурӯъ намуд. Мавриди қайд аст ки марафони анҷоммедодаи варзишгар аз марафонҳои маъмулӣ ба куллӣ тафовут дорад ва ӯро ба истилоъ экомарафон низ мехонанд. То имрӯз ӯ дар 50 кишвар ҳузур дошта 858 марафонро ки масофааш 36240 километр аст паси сар намуд. Бо иштирок дар марафонҳо дар саросари кишварҳои гуногун Мина тасвири воқеии ҷаҳонро дар баробари буҳрони об эҷод кард ва сокинони маҳаллӣ соатҳо мусоҳиба анҷом дод ва филмҳои кӯтоҳмуддати зиёдеро намоиш дод ки тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ дар саросари ҷаҳон паҳн шуданду ба баландбардоштани шуурнокии ҷомеа оид ба масъалаи сарфаи об дастраси миллиардҳо одамон гашт. Дар роҳ ба сӯи ноҳияи Дарвоз Мина Гулӣ дар деҳаи хирманҷои ноҳияи Шамсини Шоҳин ба гармхонаи оилаи Наҷмуддинзода Абдуғаффор ташриф овард. Гармхонаи мазкур дар як мавзеи бекорхобида аз ҳисоби заминҳои санглох бунёд карда шуда, асосан оилаи мазкур дар ин гармхонаҳо ба парвариши лимӯ машғул мебошанд. Ба Мина Гулӣ иттилоъ дода шуд, ки иқлими мавзеи мазкур имкон медиҳад, ки аз 3 чинаки гармхонаҳо дар як сол анқариб 1000 килограмм лимӯ ба даст меоранд ва ҷиҳати амалӣ намудани дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар оянда мавзеи гармхонаҳо аз ҳисоби заминҳои бекорхобида зиёд карда мешавад. Мина Гулӣ таҷрибаи мазкурро намунаи олии самаранок истифода бурдани замин, истифодаи сарфакоронаи об ва нигоҳ доштани муҳити зиндаи экологӣ номид. аз замоне ки ноҳияи Ҳамадониро тарк кардем, дар ноҳияи Шамсини Шоҳин хело кӯҳҳои баланду зиёдеро шоҳид шудем. Албатта ба баландӣ баромадану фаромадан ва аз наздик тамошо кардани ин манзараҳо каме заҳматталаб аст, аммо муҳим он аст, ки ин зебогӣ хело мӯъҷизаноканд. Дар ин роҳи тӯлонӣ имкон доштам зиёд бо мардуми маҳаллӣ вохӯрам, алалхусус бо занҳо ва деҳқонон вохӯрдам. Масалан, занҳое ки дар шафати Дарёи Панҷ дар гармхонаҳо ба лимӯпарварӣ машғул буданд, бароям хеле писанд омад. Онҳо заминҳои санглохи бекорхобидаро обёрӣ намуда, аз замини беҳосил боғи ҳосилхезро ташкил карданд ва бояд бигӯям, ки ин боғ хеле боғи ҳосилхез шудааст. Ман дар бораи таҷрибаи анҷомдодаи ин занҳо албатта ба оламиён тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ҳарф мезанам, зеро имкониятҳои фароҳам намудаи боғкорон бароям хеле хотироти махсус боқӣ гузошт. баъди боздид аз мавзеи мазкур варзишгар ба дави худ идома бахшид. Ин марафонҳо дар Тоҷикистон 15 май шурӯъ шуда то 10 июн идома хоҳанд кард. Дар ин муддат ҳайати гурӯҳи иштирокчиёни марафон бо манбаъҳои обии Тоҷикистон аз ҷумла Кӯли Сарез, Пиряхи Фетченка, нерӯгоҳи барқи обии Роғуну Норак, мавзеъҳои сайёҳии Тоҷикистон ошно мешавад ва дар ҷанбаст дар конфронси байналмилалӣ бахшида ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор, ки баргузориаш 6-8 июн дар назар аст, ширкат хоҳад кард. тамоми ҷаҳон ҳозир оид ба тағйирёбии иқлим ҳарф мезананд ва барои насли оянда аз ҳоли ҳозир ин як даъвати нав ва имтиҳони ҷиддист. Тағйирёбии иқлим аксаран ба об рабт дорад ва аксар мушкилоти тағйирёбии иқлим аз об вобастагӣ дорад, махсусан барои Тоҷикистон, ки дар минтақа аз ҳама пиряхҳои бузург дорад ва ин дорои барои миллионҳо мардумон ҳаётбахшанда мебошад. Президенти Тоҷикистон, ки бо ташаббусҳои бузургаш дар минбарҳои ҷаҳон оид ба мушкилоти об сухан ронда, иқдомҳои созандаро пеша гузоштааст. Ба ҳалли мушкилоти пешомада метавонад таъсиргузор бошад. Дар ҳоли ҳозир миллионҳо нафар дар пайи амалӣ намудани пешниҳоди президенти шумоянд, то мушкилоти обро барои солҳои баъдӣ дар минтақа ва ҷаҳон ҳаллу фасл намоянд. Такрор мекунам, ки об ин ҳаёт аст. ҳоло мебинам мардуми тоҷик бо пешвои муаззамаш ин мушкилотро хуб дарк намуда, бунёдгузор ҳастанду созандагиро пеша карданд.
ҳадаф аз эълон намудани соли 2003 соли байналмилалии оби тоза, соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об 2013 сол, солҳои 2005-2015 ва инак солҳои 2018-2028 даҳсолаи байналмилалии об барои рушди устувор ки бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид пазируфта шуданд ба хотири ҷалб намудани таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба мушкилоти об, паёмадҳои манфии норасоии оби нӯшокӣ ва пешниҳод намудани роҳи ҳалли ин мушкилот аст ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ бо баргузории ҳар гуна аксия ва корҳои тарғиботӣ дастгирӣ ёфта истоданд. марафони чорумини Мина Гулӣ бо тай намудани 42,2 километр аз ҳудуди ноҳияи Шамсини Шоҳини вилояти Хатлон баробари расидан ба деҳаи Зиғари ноҳияи Дарвози вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба анҷом расида, рӯзҳои баъдӣ тибқи нақша марафонҳои дигар идома меёбанд.